ҳамин бародар нависондай валло ҳамин ту дар бади ман задай мега ай кали бобоҷон халос шудем ту худозода ки ҷой пайдо шудӣ ҳамин хелгапо гӯш ку додарҷон агар хоҳӣ ки ҳамин наворои мана тамошо накунӣ ва ҳамин наворои ман дар телефонот пайдо нашава ай пешит наброя медрои дуруни шабакаи ман бин агар подписатсия кара бошӣ подписатсияра меҷиқӣ ва ҳамунҷа бин се нуқта ҳамун рӯи се нуқта да ҷиқ ҳамунҷа бин заблокировать полизавател ҳамин хелгапай ҳавая меҷиқӣ заблокировать мекунӣ дигар наворои ман ай пешит намебиро асабот ором мегарда ва манам асабом ором мегарда ба мисли ҳамин комментариҳоро намебинам намехонам ва дар баробари ту ҳамин инсоное ки чунин комментариҳо менависонед шумо дар муроҷиат бародарои азиз че маое ки комментарие безеб менависонед ягон гап дашномаи безебу апау хоҳару очаву ягон гапҳои безеб менависонед хубуш подписатсия кунед заблокировать кунед ҳамин видеои ман дигар дар телефонтон пайдо намешавад намебинед сартон вайрон намешавад ман зоратон намекунам